салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Гӯштини миллии тоҷикӣ ё гӯштингирӣ яке аз намудҳои маъмули гӯштин буда, дигар намудҳо чун ҷудо, самбо, кураш ва камарбандӣ аз он сарчашма мегирад. гӯштингирӣ дар байни аҳолӣ мартабаи баланд дошта, ҷиҳати оммавӣ гардидани тарбияи ҷисмонӣ воситаи асосӣ ба ҳисоб меравад. Санаи 21 март бахшида ба ҷашни Наврӯз дар Наврӯзгоҳи пойтахт сеюмин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ баргузор мегардад, ки дар он мардону бонувон барои дарёфти ҷоми пойтахт 2022 қувваозмоӣ хоҳанд кард. Дар мусобиқа мардон аз рӯи 5 вазн то 60, 70, 80, 90 ва зиёда аз 90 килограмм ва занҳо аз рӯи 3 вазн то 52, то 70 ва то 87 килограмм баромад мекунанд. миёни мардҳо барандагони медали нуқра 38646 сомонӣ, барандаи медали биринҷи 12882 сомонӣ ва шоҳ ҷоиза барои мардон мошинаи сабукрав. воқеан ҷоизаи хуб. биёем ки рафта худро номнавис кунам. хоб фикр кардан дар кор. инчунин миёни бонувон барандагони медали тилло 38646 сомонӣ, барандагони медали нуқра 25764 сомонӣ ва барандагони медали биринҷи 12882 сомонӣ дарёфт мекунанд. бояд зикр кард ки гӯштин аз воҷаи аслии тоҷикии куштӣ гирифта шуда, маънояш камарбанд аст ва низ камарбанди зардуштиёнро низ куштӣ меномиданд. номи аслии ин навъи варзиш куштигирӣ буда, маънояш камарбандгирӣ ё миёни якдигарро гирифта қувваозмоӣ кардан мебошад. имрӯз ду намуди куштин паҳн шудааст. яке гӯштингирӣ, дигари гӯштингирии камарбандист, ки дар байни тоҷикони вилояти Суғд амал мекунад. дӯстони азиз, ҳар яке мо бояд ба варзиш машғул шавем. ҳадди ақал субҳгоҳон каме давем, чун варзиш ин саломатии мост ва саломатии мо нерӯи давлати мост. шумо ба кадом намуди гӯштин майл доред? номи онро дар шарҳ нависед. то оиндаам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстон.